Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостум саволҳое ки дар видеои пеш менавистем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем, мешавад саволҳое ки худмонам намедонем, ай нафарҳое ки мефаҳманд ҳастанд, юристҳои бародарҳои тоҷикҳои худмон мепурсем, аниқ мекунем ва шумода маълумот мерасонем. Бигем саволҳо боша бо дар комментарияи видео нависен. Иншаалло ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда ҷавобҳои аниқша биёрем ва шумода маълумот расонем. Ва баъзан вақт бигем дар комментария гапҳои қабеҳ мешавад ки беҳад ғамгин мешем мақсад, вале авиакасамонам реклама мекунем, гуфтем гапҳо кормона и чиз, вале бо ҳаракат мекунем ки навигариҳо хабарҳои нав да шумо маълумот расонем. Масалан мегирем дина дар аэропорт Жуковский видео кардем ки ай 8 то 20 числора ай Жуковский куло парвоз намекунад. Дар комментария бисёр бародарҳо мақсад навистанд ки намедонистиянд дар ҳақиқат ҳам рейсшона айдамадед ва мондиянд, саргардон намешаванд, якчия хабардор мешаванд. Мақсад фикр мекунам беҳтарин ай барои ҳамон нафарҳое ки як чиза мефаҳмад видеои мо, хеле хуб мешавад ҳамавақт донистан, пурсидан хуб ай гуфтем гапҳо. Нафарҳое ки мақсад видеомон маъқул нест, ҳаракат кунед, тамошо накунед, ки гапҳои қабеҳ нанависен, беҳтарин мешавад. Ва чун ҳамавақта бигем пешай мавзӯъро сар кардан номерҳоро мемонем ки барои билета ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешавад, метавонед телефон кунед, ба дили пур харидорӣ кунед, прямоида ки успеҳ накардан дар WhatsApp нависед. Ҳамчунин барои регистратсия бигем Москва ё ки Московский областан иншаалло муроҷиат кунед ва ба дили пур бигем нарх наворо фаҳмед, муомила кунед ва харидорӣ кунед билетам ё ки регистратсияам. хоб, мавзӯъро сар мекунем. бо бигем ки нафарҳое ки тамошо дорен, агар дар канал обуна шавед, лайка биҷихе, беҳад хурсанд мешем, дастгирӣ хуб мешавад барои канал. мехонем саволҳоро. Салому алайкум. Як савол. Мара духтарчам казанда таваллудшидагиай 1 сола зиёд шид. Духтарам свидетельство о рождении дорад. қатъи очаш Тоҷикистон роӣ карданем, ҳамонро паспорт гирифтан дар кора ё ба ҳамон свидетельство роӣ карда мешавад? Алайкум салом. Свидетельство о рождении қатъи бигем ки фақат внутренний рейсда билет гирифта мешавад, яъне ки ай Россия ба Россия парвоз кунед. А вақте ки бигем за граница парвоз мекунед, ё ки возвращение на родину мегирем, ё ки загранпаспорт ба свидетельство намешавад бигем. Салому алайкум акаҷон, срочно ҷавоби шуморо интизорум. Ман 1 апрел ай Жуковский ватан омадам. Печати фаршивӣ доштам. Таможни контрол хит кард, гуфт дига омадан наметонӣ. Гуфт неким сар дод. Омадам рӯзи 12 билет гирифтам. Маҳ ба ҳами паспортам. Абрад наравм, ягон проблема намешавад? Алайкум салом бародарҷон. Дар ин ҳолат фақат роҳ дорем ки пешай омадан виестона проверка кунед, агар кушода боша ва беташвиш омадан метонед, вале маҳкам боша дигар гуфтам гапҳои ишкор карда намешавад. Салому алайкум ака. Ҳами патенти Москва қатъи пад Москва кор куни ФМС биқапад чо мекунад? ҳолатҳое мешавад ки бигем штраф мекунанд, сар метиҳанд, вале ҳолатҳое мешавад ки ҳам штраф мекунанд, ҳам видварен, ё ки ҳам штраф, ҳам депортатсия. Загранпаспорт тамом шидагиё чӣ хебарем? бародарҷон, ду роҳ дорем. яке бигем возвращение на родина мегирем, мерем, дигараш дар посолство муроҷиат мекунед, загранпаспорти нав мекунед ва баъдан парвоз мекунед. Ассалому алайкум ака, сози хубӣ. Штрафи депорта дар Сбербанк биспорем, Тоҷикистон рафта метонем ё ки суда биспорем? Алайкум салом бародарҷон. Фарқият надорад, дар Сбербанкам биспорем, дар судам, ай ҳама рӯи хубаш Сбербанк дай ва метавонем ки беташвиш билет бигирем, бигем парвоз кунем, бирем. Салом ака, РВП дошта бошӣ праваи рустӣ гирӣ мешавад ё паспорт қатъӣ мешавад?
алайкум салом бародарҷон, праваи русиро ба паспорти тоҷикирам ба РВПрам ба виднажите фарқият надорад. Гирифта метавонем, главное экзаменша бигзарем бигем. Ака срочно ответ бите. Агар Беларусия брем типа граница, метавонем миграционка гирифта ё не? наметонем бигем. Ай тараф рафтан Беларусия дар омадан мигратсиони карта метия, вале ай Беларусия бар омадан Россия бигем мигратсиони карта наметиад. Ассалом акаҷон, як савол доштум. Паспорти ман печати фаршивӣ дорад. Ман метавонам возвращение хати барам, ай вай тараф паспорти нав хати омада метавонам, илтимос ҳаминда ҷавоб диҳед. Алайкум салом, бале варианти хубтара беҳтара барои ки чихеле ки дуюм комментария буд, якум комментария ки хондум ба печати фаршивӣ дар таможни контрол мақсад питем гапҳо проблема шида. Барои ҳамон возвращение гирен мешавад дар ҳолате ки ай тараф загранпаспорти нав кунен беҳтарин мешавад. خب همین قدر معلومات باقی پناه الله خودتون احتیاط کنین. ای همتون میندارم باشه.